ами шумо скидка мегӯем, мо ҳаракат мекунем ки штоби як скидкаи дига барои шумо бикунем. Марамати на Redmi Note 13, оперативка 6.128 ГБ ҳаст, оперативка 8.256 ҳаст, оперативка 8.228 ГБ. имрӯз обзор мекунем дар бораи телефонҳо, камтар чахчах мекунем, мегзарем. Видеоро та охир тамошо мекунем, лайк ва фаромӯш накунем, дар канал подписатсия мекунем, штоби ягон видеоро пропускат накарда тамошо кунем. Как обычно дар канали Saif Mobile, қаҳти шумо Сайфулло Одинаев аз шаҳри Москва, магазини Greenphone. Дар ин ҷо ҳасташ свети сиёҳ, свети сабз ва дар ин ҷо свети кабутае ки ман мехоҳам сразу аз даруни коробка кушом, светча якҷоя бинем ва дар даруни комплект чӣ дорад, чӣ надорад, якҷоя мехоҳам ки бибинем. Оз телефончаро ҳуй мекунам, шумо метавонед дар комментария кадоме ки Note 13 дорад бинависед ки телефон чӣ хел кор мекунад. Аз рӯи таҳқиқотҳо, аз рӯи мақсад протсессорш агар нигоҳ кунем, телефончае ҳастае ки шумо метавонад долга хизмат кунад. Оз ҳуй мекунем, даруни коробкаша мебинем. Так, Redmi Note 13, свети кабут. Шумо нархоша метавонед ки аз телеграм-канали мо дуроен бинен, ҳама нарх наво дар оҷа ҳастае ва нагуфта намонад ки телефонҳода мо дар скидка рафтааст. То рӯзи 20 июл ин телефонҳоро мо арзон кардагем. Успеҳ кунем, биен харидорӣ кунем. Телефон аю кардем, болои боло да ҳаста инахе коробка ки дар даруни коробка чихол свети сиёҳ, марамат свети сиёҳай ва дар ин ҷо вароқҳое ҳастае ки дар бораи хеле телефон нависагай. Ман фикр мекунам ҳамаи телефонҳо истифода бурда метавонад. Ва телефон чӣ хеле ки гуфтем свети кабутай, марамати на свети кабуташ. Ҳозир рост берса агар неста, наеста мехонемаш. ва дар даруни коробкаш ҳаста 33 ватта бистра зарядка. Тамом, ҳамин қадар чиз дошт. Характеристикаи телефона дар бораш гап занем. Камераи асосии телефон 108 мегапикселай, экранаш AMOLED 120 ГГц кор мекунад, отпечатка палец дар болои экранаш. Процессори телефон бошад Snapdragon 685, аккумулятораш 5000 мач. Телефонча инахтун марамат баҳо бутен. Чӣ хеле ки гуфтам, камераи асосиш 108 мегапикселай. Мо дар аксия рафтаста то рӯзи 20 июл успеҳ кунед, харидорӣ кунед. Процессори Snapdragon 685 ки процессори мощни, хеле на зурай, на безеб. Минимум мақсад миёна ҳай, метавонӣ смела истифода барои телефона. Марамат кунед, дар бораи телефон гап задем, ҳама гап чапа кардем. Ин се расветка дора, сиёҳ, кабут, сабз. Метавонед номраи болои экрана занг занед, смела заказ кунед. Доставка ҳамаи шаҳрҳои Россия дорем, Тоҷикистон ҳам ҳама шаҳрҳош доставка дорем. Қаъти шумо Сайфулло Одинаев буд, аз магазини Greenphone, шаҳри Москва. Боқияматон барори кор, саломатиона эҳтиёт кунед.